як дукони сартарошхона кушоям. дар аввал роҳҳои кушоданашро онро мефаҳмондед. Рафта ҳамон дукон ба ақаллан 6 моҳ кор кунед. Кушодани дукон ақаллан рафта, агар шумо сартарош набошед, администратор шуда кор кунед. Шумо рафти кори ҳава донистанатон дар кор. Кушодан осон ва я пешба бурдан қиин. фаҳмидед? Ман ҳозир дастам ҳамин хел бардоштам метавонам ки мебардорам. Не ки 2 соат 3 соат даста ҳам ту доштан қиин коҳе. Бизнеса кушодан ҳамин хел осон кушодан. Не ки аввай даромад гирифтан ва я пешба бурдан соло мегузарад ва успеҳ кардан дар кор. Барои ҳамон шумо ақаллан 6 моҳ 7 моҳ 1 сол рафта кор кунед, баъд кушоед ва беҳтару хубтар. Чиба ки кушоеду пули ҳами камутун пуле ки ҷамъ кардага нест шад чи дар кор. Шумо аввал таҷриба ба кор кунед. ҳамон бизнеса пеш бурдана ёд гиред, команда сохтана ёд гиред, ҳамон парикмахерое ки мебиёред, сартарошое ки мебиёред ва ё таи дасти шумо ба кор кардан тод монда наравад.